салом алейкум ашари левакан сарбани пешинан дӯстони азиз бобоҷони 88 блогер видеои мара сообщество мездадаи мардум рӯй мекунад ман дидам чанд бор дар кор нест бобоҷон ман тара напурсидам баъд мебурӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ мегӯӣ ки исоқофаи мо каналша пан кардем хезондем имрӯз курнамаки кесе дар ҳаёт дар байни 3-4 сол ман 2-3 бор ай бохтарӣ аммо коротки видеое ки имна барои картои Иқбол Ҳусейн Ашур ман рӯй кардем баъд мебурӣ мегӯем ки мо исоқофаи ба дастгирӣ кардем не бобоҷон ту бародари ман нестӣ ту душмани маи бобоҷон он марде ки хоҳари як бародари тоҷика дар шабакаҳои иҷтимоӣ пас мезанад ӯ душмани ман аст душмани миллат аст бобоҷон як душмани дар кор нест клони танак мадан намезгара ёки шогирдот лангарӣ чақадар тупояй дар эфир группа бисёр экстремистҳо рӯи экран записш мекунанд менависанд ки исоқофаи ҳар гапат гуфт бовар мекунам мара ҳақорат мекунад дар эфирош ранги исоқофаи дар ҳаёт марчен ай пеш гап назанем ранги як блогери дигааш хатлони ай дур мерас садборӣ меҷака лекин ай пеш гап занан наметонам ай таюпа гап назанед ранги баном мухолифи тоҷик ёки баном муҷоҳидот шумо душманӣ каранда кор аст бобоҷон 88 ту душманӣ барои мара хорошо дар кор нест клоун ту барои ман як атпушни одамӣ и точка дар кор нест мада ягон хуби ягонтаи шумо ба филм ту мара фаҳмидӣ бобоҷони 88